синамогарони тоҷики узбек барои таҳияи се филми ҳунарии муштарак тавофуқ карданд. дар тақрибан 30 соли ахир барои бори аввал аст ки синамогарони ду кишвар машғули таҳияи филмҳои муштарак мешаванд. яке аз ин филмҳо ба дӯстии адибони садаи 15 абдураҳмони ҷомӣ ва алишер навоӣ бахшида мешавад. бо ин мақсад синамогарон ва донишмандони тоҷики узбек чанде пеш ин нақшаро дар шаҳри Тошканд баррасӣ карданд. мо ба хулосае омадем ки ин филмномаро дар асоси ин консепсия, манҷа консепсиям дар дасти ман ҳаст, дар асоси ин консепсия аз рӯи пешниҳоди масалан Сафар Ҳақдодов дар бахшҳои гуногун, яъне дар миниатюраҳо пешниҳод кунем. ин шакли нави пешниҳод аст аз рӯи се ҷанба: ҷаҳонбинӣ, ишқ ва сиёсат ва давлатдорӣ. Сафар Ҳақдод, коргардони маъруфи тоҷик, номзад ба филмноманависӣ аз ҷониби Тоҷикистон барои филми «Ҷомӣ ва Навоӣ» аст. ҳоло ҷамъоварӣ ва омӯзиши маводҳои марбут ба зиндагӣ ва корномаи ду адиби классики тоҷики узбекро шурӯъ кардаанд. албатта суҳбатҳо хеле тӯлонӣ буданд. мо қариб 4 рӯз бо ҳам баҳс кардем. донишмандони тоҷик дар паҳлӯи мо ва донишмандони узбек ки навоишиносу ҷомишинос ҳастанд, аз ҷониби мо ҳам ҳамчунин хуб такя бар осори илмӣ, таърихие ки ҳарду ҷониб доранд дар ихтиёр ва навиштаи олимони маъруфи чӣ тоҷикистонӣ ва чӣ ҷаҳонӣ ва чӣ узбекӣ ин чизо баррасӣ гардид. вале бояд бигӯям ки кор хеле зиёд аст. ба эътиқоди Ҳақдод филм бояд ҳирфаӣ таҳия шавад ва ба кадом як ҷонибе дар филм бартарӣ дода нашавад ва танҳо ҷонибҳо дар андешаи ҳунар ва таҳияи филми ҷолиб бошанд. номзадии Файзулло Файзов, коргардони дигари тоҷик, ба унвони коргардони филми «Ҷомӣ ва Навоӣ» аз ҷониби Тоҷикистон пешниҳод шудааст. ӯ мегӯяд, яке аз масъалаҳои муҳим дар таҳияи ин филм макон ва майдони наворбардорӣ аст ки сари ин мавзӯъ бо ҳамтоҳои узбек баҳсҳо доштаанд, зеро шаҳри Ҳироти Афғонистон макони зиндагии Ҷомӣ ва Навоӣ ки феълан зери тасарруфи гурӯҳи «Толибон» қарор дорад, барои наворбардории филм мушкил пеш овардааст. мо медонем ки Ҳирот дар чӣ вазъияте ҳаст, ки дар Ҳирот шояд аслан имкони филмбардорӣ нест ва як баҳси ҷиддиам сари ҳамин буд ки шаҳри Ҳирота чӣ кор мекунем. мо шояд натонем рафта, шояд ин шаҳр дар Тоҷикистон сохта шавад, шояд ин шаҳр дар Узбекистон сохта шавад. як баҳси ҷиддӣ сари ин буд ки вай воқеан ҳам маблағи бисёр калона талаб мекунад сохтани Ҳирот. ва баъдаш худи ҳамун регистони Самарқанд ки дар онҷа Абдураҳмони Ҷомӣ дар вақтш омадагӣ буду, Алишери Навоӣ, ҳамун утоқҳое ки дар онҷа дарсҳо мегзаронданд барои шогирдҳо, онҷаҳоро рафтем дидем ба қавле локатсияҳоро. як ҷоя ман фикр мекунам ки нисбати Тоҷикистон бештари ҳамун маконҳои таърихӣ дар Узбекистон қарор дорад. дар 30 соли ахир коргардонҳои тоҷики узбек тақрибан ягон филми муштарак таҳия накардаанд. филми «Ҷомӣ ва Навоӣ» яке аз се филми якҷоя хоҳад буд ки дар оянда сохта мешаванд. иҷрои яке аз ин се таҳрро Искандар Усмонов, коргардони тоҷик, ба зимма дорад. ин яке аз лоиҳаҳо, ин лоиҳаи мо мебошад бо номи «Санг ва об». ҷӯраш ин як масъалаҳои чӣ ҳаётию чӣ корӣ аст. шахсе ки ба кораш вазифааш пурра дода шудаасту тамоман аз аҳли оилааш фаромӯш карда. коргардонҳои тоҷик бар инанд ки дастгоҳу таҷҳизоти филмсозии узбекфилм хеле пешрафтатар аз Тоҷикистон аст ва бо баҳонаи таҳияи филмҳои муштарак филмсозони тоҷик низ баҳра мегиранд. ҳамчунин ин ҳамкорӣ боиси табодули таҷриба мегардад. дар муқобил онҳо идея ва ҳунари худро пешниҳод мекунанд. пас аз нармшавии муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон дар соли 2018 то кунун равобити синамои узбеку тоҷик дар сатҳи ҷашнвораҳои намоиши филмҳо дар кишварҳои якдигар ва даъвати ҳунармандони синамо дар филмҳо сурат гирифтааст.